дигаргун кардани одатҳои шахсияти хеш бениҳоят душвор аст. Як тамошобини мо савол дод дӯстони азиз ки ман мотиватсияи қавӣ дорам, як саҳар мехезам барвақт ба варзиш машғул мешавам, аммо дигар саҳари ояндааш наметавонам, доимият надорам. Сабабаш дар чи аст? Ман барои шумо якчанд нуқтаро мефаҳмонам ҳозир. Бинед, яке аз сабабҳои асосӣ дар он аст ки шумо намефаҳмед ки вақте ки ҳамин корро анҷом додед чӣ фоида дорад, оянда чӣ ба даст оварда метавонед, ва вақте ки ҳамин корро анҷом надодед чӣ бадӣ дорад, оянда чӣ гуна дар зиндагии шумо хатарҳои бад омаданаш мумкин аст. ва барои он ки шумо фоида ва зарари ан ҳаминро фаҳмед дӯстони азиз, ман барои шумо метавонам тавсия диҳам китобе ки бениҳоят ман худам мехонам, дӯсташ медорам, аз автораш Робин Шарма. китоб ном дорад Клуб 5 часов утра. ана ҳамин китобро хонед, шумо мефаҳмед фоидаи ана ҳамин саҳар хестану ба варзиш машғул шудану кадом одатҳое ки шахсони муваффақи тамоми рӯи дунё мекунанд. ва дигар коре ки барои шумо ман тавсия метиҳам дӯстони азиз, ин он аст ки майнаи мо вақте ки мо мехоҳем ки одатҳои худро дигар кунем, ӯ қабул карда наметавонад, ӯ бениҳоят сопротивляция мекунад. барои ҳамин мо шумо да муҳим аст ки чӣ коре ки шумо мехоҳед анҷом диҳед, корҳои навро, корҳое ки пеш накарда будед, ҳама вақт аз анҷом додани амалҳои кӯчакак, амалҳои хурдакак шурӯъ кунед. вақте ки масалан гӯем шумо мехоҳед ки китоб хонед, аз 2 дақиқа сар кардан хонед. масалан 2 дақиқа китоб мехонам, баъд оҳиста оҳиста 3 дақиқа, оҳиста оҳиста 5 дақиқа, баъд 7 дақиқа, баъд 10 дақиқа. вақте ки шумо мегӯед ки ман 2 дақиқа китоб мехонам, мозги шумо мегӯяд ки хай 2 дақиқа чи аст, хондан гир. оҳиста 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 ҳамин чиз дар шумо одат шудан мегирад. аммо вақте ки шумо гуфтед ки ман ҳозир 2 соат мешинам китоб мехонам, шумо пеши кора кардагӣ нестед, мозги шумо ҳамин чиза қабул намекунад. барои ҳамин ҳатман муҳим аст ки аз амалҳои хурдакак сар кунед. агар шумо оиди кор кардани болои шахсияти худ бисёртар хоҳед фаҳмед, бисёртар хоҳед ки омӯзиш гиред, ман омӯзиши шахсӣ дорам, кор кардани болои худ. аз чӣ сар кунем? болои шахсияти худ кор кардана омӯзиш пулакӣ аст. барои маълумоти бештар гирифтан дар омӯзиш шумо метавонед ки дар директ нависед, ман барои шумо мефаҳмонам, маълумоти бештара медиҳам ва омӯзиш гирифта пешравӣ карда метавонед. саломату сарбаланд бошед.